вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон аз гуфтани шумораи дақиқи муҳоҷироне ки дар як соли охир аз Русия баргаштанд ё ба он ҷо рафтанд, худдорӣ кард. далел ин буд ки ба қавли вазир ин шумораҳо аз нигоҳи Русия ва Тоҷикистон духелаанд, аммо гуфта шуд ки шумораи муҳоҷирони бозгашта афзоиш ёфтааст. ва вобаста ба он яъне қонунҳое ки қабул гардиданд, қонунҳои федералӣ, яъне теъдоди он муҳоҷироне ки ба ватан баргаштанд хеле нисбат ба соли 23 зиёд шудааст. албатта гурӯҳи корие ки ба Федератсияи Россия сафар карданд ва гурӯҳи кории байниидоравӣ вобаста ба омаду рафти муҳоҷиронро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин самт албатта пештар омори мо бо омори яъне Федератсияи Россия баъзе духӯрагиҳо дошт ва мутобиқат намекард. ӯ гуфт баъдан омореро пешниҳод хоҳад кард ки барои ду кишвар якхел бошад. аммо пойфишории хабарнигорон сабаб гашт то гуфта шавад ки дар 9 моҳи соли гузашта беш аз 600 000 шаҳрванди Тоҷикистон аз хориҷа ба кишвар баргаштанд, вале на вазир ва на зердастонаш нагуфтанд ки чӣ теъдод аз онҳо ихроҷ шуда, чӣ қадар ихтиёрӣ бозгаштанд. русия кишвари асосии қабулкунандаи корҷиёни тоҷик аст, вале дар як соли ахир пас аз ҳамла ба толори Крокус Сити Ҳол дар наздикии шаҳри Москав шикояти муҳоҷирон аз санҷишу ихроҷашон аз қаламрави ин кишвар бештар гардид. ин вазъ сабаб гашт то масирҳои нави муҳоҷирати меҳнатӣ густариш ёбанд. акнун Тоҷикистон талош дорад корҷиёнро ба кишварҳое мисли Кореяи Ҷанубӣ, Япония, Кувайт, Бритониё, Белгия, Лаҳистон ва Олмону Сингапур фиристад. Шурат Латифов, коршиноси умури муҳоҷират, мегӯяд ки боз шудани роҳи корҷиёни тоҷик ба дигар кишварҳо вақте таъсир хоҳад дошт ки як силсила камбудҳо ислоҳ шаванд. барои танзим намудани муҳоҷират аввал ин ки бояд ҳамин реформа дар соҳаи маориф, каркара аз мактаб, аз донишгоҳ, аз омӯзишгоҳи касбӣ техникӣ сар кардан лозим аст ки мо мутахассис тайёр кунем. дуюм омӯхтани бозори меҳнат. ман хондам инҷа ба гуфтанд ки мо ҳамин қадар одама ба чанд касбҳо омӯзонем. он касбҳое ки гуфтааст ин касбҳое ки стандартӣ аст. бисёраш гӯем дар бозори меҳнати дохили худам онам он қадар гӯем талабот надорад ва стандарт. мисол мегӯем дӯзандагӣ, сари қадар дӯзандагӣ аст. яъне касбҳое ки конкуренсия карда наметавонанд. ҳарчанд вазорати меҳнату муҳоҷират аз ташкили беш аз 240 000 ҷойи нави корӣ дар кишвар хабар дод, воқеият ин аст ки ҳамасола садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон аз пайи даромади беҳтар ба Русия мераванд.